ассалому алайкум. Бори дигар дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. тамошобинони азиз, дар иҷа ламираҷои ҳамха дизайн кардагира мехоҳам барои шумо нишон диҳам. Ино ҳамаша натониам беҳад рангои хушрӯ доштай. ира бинед чӣ хел сангокати дизайн кардагиян. аҷоибот фасон. нархҳои ино нархи донаш 180 сомон ай либосвориш 3 метраш. касе ки опт мегира бо арзон мешава. марҳамат, метавонед заказ кунед, дархост кунед. мо доставка дорем. рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаста, ин рақамҳои моҳай. мисол дар WhatsApp ё нависед ё ин ки голос равон кунед. ман бупратар доставкаро барои шумо мефаҳмонам. хулас беҳтарин рангҳо. дар ҷайи инчунин аз анамин паплинои слинг ино доинг нестан. ҳамхе санги дизайнои заводской не ҳамхе сангои хушрӯ задагиян. нархҳои ино боша 120 сомонӣ. бисёр гулои хушрӯ ҷонам ҳар хела. ина сангашона бинед дизайн задагиай. гулои тигр чанд хел ҳастай. ҳозир бо паплинои арзонтаршам нишон метиҳам. метавонед аз уно дархост кунед. аз уноям доставка дорем. марҳамат, анамин намуд паплиное ки мебинед 65 сомонӣ нархи донаш. ина бинед. аз ино медонед 5 гиред баъд амин нархда. аз 5 поён намешад. хулоса мехе дар ҷа ба ҷои бигум 65 сомон 65 сомонӣ нархи донаш гуфтам. хулоса бинед чӣ хушрӯ. ин ҳамин вақте бисёртар мегиред баъд равон мекунем. хулоса ҳама қадар гулои фасони хушрӯ барои шумо. метавонед дархост кунед, заказ кунед. ина бо нусхаҳои атласу адрасиам бидай аз ин паплинои арзонтарак.